вақт шахшу кайса вай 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 шахшу кайса чакура дидем қашқачакҳои сиёҳе ки ман гуфтам ку мақсад ай даҳани мор кашда гирифтагим нигаҳшон ки М4-ои девонагия яксола документҳо ҳама заводской айхча шеринат ихали мошиноли шумо дар ютуб намебине бародаро ихали мошин бигем дар душанбе як дона BMW тройкаи М пакетай бародар нав пачкай мақсад документ надора пачкай вагон айку вагон. Бачако ма конкурсаям бародара чанд бор реклама кардагӣ будам рост дига ма барои проверка омадам гуфтам ку мошинош дар Тоҷикистон ҳастанд на якта 212 мондагианд дута FC мондагианд якта М4 якта X5 шоҳҷоиза мошино дар Тоҷикистон на бародарам чанд дар Тоҷикистон баъд худаш давоми гапошам мегӯяд ман шоҳид ман омадам дидам ки мошино ҳамиҷа тамом. Салом алейкум бародаро созмон тенҷен хуш омадед дар канали ман Хатаб Сета бародаро ина мошиноро дидак акай Берӯз омад дар шодӣ акай Берӯз ман мошино дидам саат ҳамаи мошино дар ҷоҳошон ин ҳами касе мақсад бигам мошина бинам намия ина инҷа дар мебинаша ина шоҳҷоиза ҷеранчаира гуфтум ку ай даҳани мор кашида гирифтагим қанчоё қанчоё кашидагим ва тайёра ина инҷа мондагием шо мошинчора ҳама савол шид ина видео партофтем бобо ҳама наиса ки мошин ку мошин ку ина мошин На мошин дар ҳамҷа. Мошин дар Москва бачо. На омад, шаб мерава, отдых, кайф кайф мегарда. Чӣ гуфтанӣ бобо, чӣ хел бурди мошина? Мошина акаҷон гуфтам так ма дар видео. Бачаи ваъдатай. Чанд сола? 21 сола. Шаб хоб мерай мошина конкурса мекуна, иҷро мекуна. Шаб хоб мезана ки мехеза мега мошин бурдам. Мехеза мега ки худо ки дод намега бачае ки меши. Ина брат победитель мошина ҳама гуфте мошин ку мошин ку ина мошин боз мо рекламаи мошина мемонем тамошо кунем ҳамара барори кор ҳамҷа ягон чидаги нест ҳама сада сада ҳама сада ҳамара барори кор гап нест акаҷон саломат.